Салом, ман Некруз. ва шумо медонед ки камера регистратор чист? Ман бовар дорам ки ҳамаи шумо медонед. Камера регистратор ин камераст ки дар мошинҳо насб карда мешавад ба хотири сабт намудани ҳодисаҳое ки дар роҳ рух медиҳад. ва дӯстони азиз, бо диққат бошед. Имрӯз ман ба шумо то 5 видеоро нишон медиҳам ки дар он 5 махлуқе ба навор афтида аст ки тамоман ба ақли инсон рост намегирад. ва инак истироҳати бо фароғат видеоро тамошо кунед. дӯстони азиз, пеш аз оне ки барномаи имрӯзаро сар кунем, ба шумо хоҳиш мекунем ки ба ссилкаи таги видео буда даромада ба канали SM Шарипов обуна шавед ва зангуларо зер кунед, чунки дар он ҷо хабарҳои навтаринро шумо дида метавонед. шаҳрвандони пойтахти Малайзия Куала-Лумпур шикоят аз он мекунанд ки вақти шабона чизҳои аҷоибе рух медиҳад. Аниқтараш ронандагон мегӯянд ки ҳангоми шабона дар ҷойҳои торик ва беодам дар роҳ онҳо шахсеро мебинанд ки дар байни роҳ нишастааст. бисёри онҳо бар он боваранд ки ин одам нест ва дар видео хуб дида мешавад ки одам аст, аммо агар одам бошад чаро аз марг наметарсад, чунки метавонад ногаҳон зери мошин бимонад. ва гузашта аз ин ӯро чанд нафар дидааст. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Дар комментария нависед. Okay, that's a bit scary. Yeah, That's a bit scary. that is very scary. That's All right, my traction control just came on. yeah. дар ин видео шумо мебинед ки дар байни ҷангал ронанда ҳангоме ки дар роҳ мерафт шоҳиди ин ҳодисаи аҷибе мешавад ва пеш аз оне ки ба роҳашон идома диҳанд, суръатро каме суст карда ба ин махлуқ хуб аҳамият медиҳанд ва намефаҳманд ки ӯ кӣ буд ва ё ин ки чӣ буд. аммо ман тақрибан тахмин мекунам ки агар ӯ одам бошад, пас дар зери таъсири ягон намуди маводи мухаддир мебошад. аммо ба боварӣ гуфтан наметавонам. дӯстон, шумо чӣ фикр доред? видеои навбатӣ шуморо дар ҳайрат хоҳад гузошт. хуб аҳамият диҳед ки мошин набуд ва аз ҳеҷ куҷо пайдо шуд. ин чӣ буд? видеои оригинал аз соли 2014 дар YouTube партофта шудааст ва то ба имрӯз зиёда аз 10 миллион просмотр дорад ва то ҳанӯз ҳеҷ кас ба боварии комил гуфта наметавонад ки чӣ буд. дар ин видео комменти шуморо интизорем. видеои навбатӣ шуморо камакак ба тааллука меандозад. соҳиби ин видео ҳангоме ки дар роҳ мерафт, нафареро мебинад ки худсарона роҳро бастааст. ин мард ҳам суръатро суст мекунад ки бифаҳмад ӯ чӣ мехоҳад, аммо вақте ки наздик мешавад ва ҳанӯз рӯяш наметобад ва оҳиста оҳиста ба ӯ наздик мешавад ва аз киссааш чизеро мебарорад. ронанда дар ин ҳолат ваҳшатзада шуда фикр накарда газро зер мекунад. ӯ чӣ мехост? ман нафаҳмидам. дӯстон, навори навбатӣ камакак аҷиб хоҳад буд. ва мисли ҳар вақта торикии шаб, байни роҳ ва танҳо ронанда. фақат як чизи аҷибияш ин аст ки ронанда дар роҳ ду нафареро вомехӯрад ки дар дасташон чамадон ва аз ӯ мегурезанд. ронанда бошад ҳайрон шуда мехоҳад ки онҳоро пайгирӣ кунад ва ҳамин хел ҳам мекунад. дар охир ин ду махлуқ ба ҷое меравад ки ба мисли худашон боз якчандтои дигар буд. аҷибияш дар он аст ки чаро онҳо аз рӯшноии мошин мегурезанд ва пинҳон шуданиянд ва чаро ҳамаашон якхелаанд.
дӯстон, ман ба шумо гуфтаниям ки ба инҳо сахт бовар накунед, чунки инҳо метавонад ҳамзамон ҳам рост бошад ва ҳам дурӯғ, яъне монтаж. Ино танҳо худованд медонад. Барои ҳамин қадр такя танҳо бар худо кунед ва ҳамаш хуб мешавад. Ва бо шумо буд Некрус. То видеоҳои оянда. Хайр.